Келин, писарам аз Русия пул фиристодааст, зуд рафта гирифта биёед. Диси, буваҷон, Манижҷон, хайрат омдитона. Ҳама хел ёд кадаги будам ман шумохона. Моям ёд кадаги будем, як инту шиним гуфта омдем де. Е, вайой би. Е, ани мана бинеми, кала шуда ҷумонда, оже худашон шиштана ёд гирифтаси. Вай, мамутия, вай, сарчи худам. О, ҷони худам. Ту ини мана бе, Манижҷон, уже чор бора рафта рафтосиян. Омадами? Бо биста биста назадем, аба. Не, нагӯ, ин занако нӯшнамя мемонад. Нагӯ, зидам дар кор будӣ. Ҳамин рӯзам нағз нашидим дер. Иное бин, ин шавҳаромо кайба нӯшта намепурфта бошад. Нагӯ, пуштиамҳоям як ҷо дурушта намешудагӣ шудааст. Боз ҳам карда, дидими? Намемонад ино. Ҳамин дақиқа яъне занакон худо мешавад, ман ту мешавад. Там. Хона мегӯ. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.